дуруд ба ҳама. Миллиардер гуфта онҳоеро меноманд ки молу мулкаш зиёда аз $1 миллиард амрикоӣ аст. Рӯйхате ки ҳоло гуфта мегузорем дар асоси маълумоти маҷаллаи молиявии амрикоии Forbes тартиб дода шудааст. Ин маҷалла нашрияи баобрӯе мебошад дар масъалаи молу мулки шахсӣ ва рӯйхати одамони бойтарини дунёро мунтазам чоп мекунад. Ҳоло мо шуморо бо одамони бойтарини дунё аз рӯи маълумоти маҷаллаи Forbes шинос мекунем. Рафтем. Франсуаза Беттанкур Майерс. Молу мулкаш ба $57.7 миллиард баробар аст. Франсуаза Беттанкур Майерс соҳибкорзани фаронсавӣ. Сентябри 2017 баъд аз вафоти модараш Лилиан Беттанкур $39.5 миллиард мерос гирифтааст. Байни активҳо 33%-аш аксияҳои компанияи L'Oreal мебошанд. Буҷети солонаи ташкилот €250 миллион ташкил медиҳад. Ӯ ҳамчунин яке аз асосгузорони фонди Беттанкур Шулер мебошад ки ин ташкилот ба шарафи бобои ӯ Эжен Шулер асосгузори компанияи L'Oreal ном гирифтааст. Ларри Пейдж. Молу мулкаш ба $58.8 миллиард баробар аст. Ларри Пейдж эҷодкунанда ва якҷоя бо Сергей Брин шарик асосгузори системаи ҷустуҷӯи Google мебошад. Инчунин Пейдж директори асосии иҷрокунандаи компанияи Google Alphabet аст. Ӯ ихтироъкунандаи PageRank алгоритми аз ҳама машҳури тартибии истинодии Google мебошад. Карлос Слим. Молу мулкаш ба $61.4 миллиард баробар аст. Карлос Слим дарсҳои аввалини афзоиши бойгариро дар айёми кӯдакӣ омӯхтааст. Падараш ба ҳар як фарзандаш яктоги дафтар дода, қайд кардани даромаду хароҷотҳои худро ба онҳо ёд дод. Сипас онҳо навиштаҷотҳоро якҷоя дида мебаромаданд ва молу мулки ҳар яктаеро таҳлил мекарданд. Ба шарофати ин қоидаи оддии фарзандони Дон Хулиан Слим чӣ гуна маблағро идора карданро ёд гирифтаанд ва сарватманд гаштаанд. Ҳоло ӯ бойтарин одами Мексика буда соҳиби зиёда аз 200 компания мебошад. Ларри Эллисон. Молу мулкаш ба $68.2 миллиард баробар аст. Ларри Эллисон соҳибкори амрикоӣ, шарик асосгузор, раиси шӯрои мудирон ва директори вобаста ба технологияҳои иттиҳодияи Oracle, собиқ директори генералии Oracle, калонтарин аксионери компанияи Netsuite, ки онро соли 2016 Oracle ба арзиши $9.3 миллиард харидорӣ намуд ва инвестори ибтидоии компанияи Salesforce.com мебошад. Амансио Артега. Молу мулкаш ба $70 миллиард баробар аст. Амансио Артега соҳибкор, якҷоя бо зани пештарааш Расалия Мера шарик асосгузори Inditex ва собиқ президенти он мебошад. Компания соҳиби 5000 мағоза дар 77 давлати дунё аст. Ғайр аз ин Артега дар Флорида, Мадрид, Лондон ва Лиссабон ба амволи ғайриманқул, саноати газ, туризм ва бонкҳо маблағ гузоштааст. Боз ӯ дар лигаи футболӣ ҳисса дорад ва соҳиби майдони шахсӣ мебошад. Марк Цукерберг. Молу мулкаш ба $72.1 миллиард баробар аст. Марк Цукерберг барномасози амрикоӣ, соҳибкори соҳаи технологияҳои интернетӣ, миллиардери долларӣ, яке аз асосгузорони шабакаи иҷтимоии Facebook ва роҳбари компанияи Facebook Inc. мебошад. Уоррен Баффет. Молу мулкаш ба $87.1 миллиард баробар аст. Уоррен Баффет соҳибкори амрикоӣ, аз ҳама машҳуртарин ва калонтарин инвестори ҷаҳон ва диққат, бузургтарин хайркунанда дар таърихи башарият мебошад. Июни соли 2010 Баффет зиёда аз 100% молу мулкашро, яъне $97 миллиардро ба 5 фонди хайриявӣ тақсим кард. Ин рафтор амали аз ҳама ба саховати хайриявӣ дар таърихи башарият гашт. Билл Гейтс. Молу мулкаш ба $106.9 миллиард баробар аст. Билл Гейтс соҳибкори амрикоӣ ва ходими ҷамъиятӣ, инсондӯст, якҷоя бо Пол Аллен, яке аз эҷодкорон ва собиқ аксионери калонтарини компанияи Microsoft мебошад. То моҳи июни соли 2008 ӯ роҳбари компания буд. Баъд аз рафтанаш дар вазифаи раиси иҷронакунандаи шӯрои мудирон монд. Инчунин ӯ раиси фонди хайротии Билл ва Мелинда Гейтс, аъзои шӯрои мудирони Berkshire Hathaway ва раиси генералии Cascade Investment мебошад.
Бернар Арно молу мулкаш ба 107 миллиард доллар баробар аст. Бернар Арно бизнесмени фаронсавӣ, президенти гурӯҳи компанияҳои Луис Витон мебошад. Бернар Арно солҳои зиёд инчунин яке аз бойтарин одами Фаронса ба шумор меравад. Июни соли ҷорӣ молу мулки Арно аввалин бор аз 100 миллиард доллар зиёдтар шуд ва ӯ акнун дар ин рӯйхат назди Гейтс ва Безос меистад. Як моҳ пас аз рӯи маълумоти Bloomberg Billionaires Index Арно муваққатан аз Гейтс пешқадам шуд. Джефф Безос молу мулкаш ба 112,2 миллиард доллар баробар аст. Джефф Безос соҳибкори амрикоӣ, роҳбар ва асосгузори компанияи интернетии Amazon.com, асосгузор ва соҳиби компанияи айрокайҳонии Blue Origin ва соҳиби нашрiyot The Washington Post мебошад. Ӯ дар яке аз саҳнаҳои филми Star Trek Бесконечность нақш бозидааст. раҳмат ки то охир тамошо кардед. лайк гузоред, ба шабакаи Дуруд обуна шавед. Бо шумо будам ман Эминов Умед. То боздид.